духтаракҳои хушрӯ, ассалом. Соза нағзен ина магазини дӯстдоштаи мову шумо Victoria's Secret плакатша дига кадагиай ба осонӣ биёен биёвен. Марҳамат, бозори Корвон, тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза. Ина бинен ворид мегардем, риади магазинҳои шишагӣ мешава. Магазини рақами 126. Иҷада нижни биллё, пижамаҳои фасон, такпӯшҳои хушрӯ тез бо аксия доранд. Тез новинка меоранд. Медонам ки аллакай бисёри шумо медонед, бо ба ҳар ҳол аз берун навор кардам ки ба ҳазур биёену биёвен магазина. Нигоҳ кунед. Дидан чӣ қадр хушрӯ боракҳои фасон овардагиай. Боз ҳам духтарон магазини Victoria's Secret омадагием. Нигоҳ кунед. ҳам қадар новинкаҳои фасон бисёр омадагиай. Баъд аксия доранд. ҳозир дар рафти навор дар дигар роликҳо бо ма шумода ҳамаша мефаҳмонам чи аксия кардагиан, чи овардагиан новинка. Ҳамаша якта ба якта бо тамошо мекунед. духтаро нигоҳ кунед. Интихоба чӣ қадр интихоб зиёдай. Марҳамат, бозори Корвон, тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза мешава. Магазини Victoria's Secret 126 магазин. Мана эксклюзивный костюмчик, пенюар, пижама, ҳама намуча шумо метонед ки аз анами магазини Victoria's Secret пайдо кунед. духтаракҳо нигоҳ кунед. аҷоиб чизакҳои хушрӯ доранд барои занҳо. мана ин моделорам биненда. ҳамаи ҳами борои новинка. хушрӯане. Иша фасона, иша фасон духтаро. мана диден. иҷада инчунин аксия тайёр кардагиан. ҳозир ҳамаша навор гирифтама шумода якта ба якта бо нишон метиҳам мефаҳмонам. ина болора бинен чӣ қадр пенюар бисёр овардагиан. пенюарҳои фасон омадагиай. ва духтаро аксияи беҳтарин дар магазини Victoria's Secret боз ҳам оғоз шид. Марҳамат, дер накунед. ина нигоҳ кунед. анами двойкаҳои фасона 50 сомон кардагиан. диден чӣ қадр хушрӯчаанд. ина пешакаш мехед тугмадорак. бисёриҳо мепурсанд удобнияк. бисёриҳо пурсида буданд, наёфта буданд, омада буданд. ина марҳамат, бори навда омадагиай. боз ҳам аксия барои шумо. нигоҳ кунед. брукуш инаи курташа. иҷада ҳозир бо ҳам қарасветкаҳои хушрӯ омадагиай. диден ҳамаша 50 сомонӣ кардагиан духтаро. ина кадомеша мегирен 50 сомон. бозори Корвон, тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин. магазини Victoria's Secret. духтаро наворда хушрӯ надида бошед. страничкашон будроен ёки нависен сурат мефартоянд. мана доставка доранд 50 сомон. духтаракая доставкатон. доставщикшон духтаракай марҳамат. ира бинен хушрӯ ишам 50 сомая. фасонай. борак хушрӯгӣ ира бинен духтаро 70 сомон кардагиан. охи пижамара бинен аҷоибот фасонай 70 сомон брукшкатиай. ҳамқа удобнияй материалшам хушрӯ. баъд нигоҳ кунед духуча чӣ қадр фасонакай. инаи брукша диден ҳозир бо я намуд расветкаҳои фасон дора. ҳамаша аксия кардагиан. 70 сомон дар магазини Victoria's Secret тамошо бинен. ҳозир расветкаҳошам нишон метам. ина диден расветкаҳош чӣ қадр хушрӯай. магазини Victoria's Secret бозори Корвон, тарафи Сило бозор, тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза духтаро. диден чӣ қадр хушрӯчанд. ишам моая ёям 70 сома. ина марҳамат 126 магазин. барои маълумоти бештар бо метавонед муроҷиат кунед. бо мефаҳмонандтона. дар иҷада ҳатто 50 сомашам ҳастай. инаи розовира диден иш 50 сомай. дигарош боша ина ҳамаш 70 сома. 100 сомон шидагиай. анами двойкаи фасон, анами пижамаи хушрӯ духтарако марҳамат. ино ҳеч намешава. шушта мепӯшен. беҳад материалш фасонай. ҳозир дига глошам аз нишон метам. брукушкатиай. дар магазини Victoria's Secret ино 100 сомонӣ шидагиай. на брукша диден ғавсай материалш бо аҷоиботай. инеша бинен ва ира бинен қадр хушрӯчаяй. 100 сомон. бозори Корвон, тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза мешава духтаро. марҳамат, расветкаҳоша бинен. магазини Victoria's Secret 126 магазин. мана нигоҳ кунед чӣ қадр хушрӯам. ҳамаи ҳамино оригиналош 100 сомонаш. марҳамат, касе бо омада наметавонад нависен. чун шумода доставка мекунанд. грандиозная аксия рафтаистай дар пижамаҳои туркӣ духтаро. дер намонед. нигоҳ кунед. ин амино 250 сомон буданд. ҳозир дар магазини Victoria's Secret аксия рафтаистай 150 сомон кардагиан. ҳозир кушодагишам нишонтон метиҳам. марҳамат духтаро, агар омада натонед бинависен, худшон дарав шумода доставка мекунанд. нигоҳ кунед. кушодагиша бинен чӣ қадр хушрӯчай. хулас ина
материалш аҷоиботай брукшам фасонай нархшон 150 сомон шудагай. Марамад нависен дар ва как доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ю 4 дарвоза мешава. Марамад ин материалш хушрӯай чӣ боша материалаш? Аҷоиб материалаш. Мана байни 3-ю 4 дарвоза 126 магазин. Ина брукша бинем бо чӣ хел фасончаяй. Мана биёен бо ай пеш бинен духтаро. Духтарако кассе муслинови пижама пурсидаги буд. Марҳамат нигоҳ кунед охи чӣ хел хушрӯчанд. Муслинай материалаш ҳичи намешава. Нигоҳ кунед шута мепӯшен баъд бароҳат айтанада. Нигоҳ кунед акция рафтаистай дар магазини Victoria Secret 250 сомона 150 сомон шудагай муслинови двойка. Иҷада ози бо тройкашам ҳастай. Тройкашам нишон метам. Ира бинени қа хушрӯ. Я тройкашам фасонай духтаро тройкаш бошад 200 сомон 300 буд 200 сомон шудагай. Ира бинен фасониша ина шортикча дора брук дора баъд анай хели вай дорада кирта дора хулас 200 сомон шудагай пижамаи 300 сомаш ана 150 сомон шудагай 250 сомонаш. Инай расветкош ай духтаро бинен ҳамаи ҳами муслинай оригинал дар магазини Victoria Secret. Охи глои ира бинен чӣ хел хушрӯан. Марамад аҷоибот фасонакан. Ина кассе бори хушрӯ бори эксклюзив мекофт. Магазини Victoria Secret биёен бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ю 4 дарвоза 126 магазин. Бисёриҳо ҳам дилакора мепурсиданд ки ягон материале боша ки хушрӯ иста шӯвиша ина муслин бигирен духтаро. Ина цветаш дига мешава на материал худаш дига мешава. Беҳтаринай. Ва духтаро нигоҳ кунед хушрӯгии и пижамара бори нав омадагай Victoria Secret нигоҳ кунед 120 сомон акция кати фурӯш катяй. Қа хушрӯи материалшам хучам нигоҳ кунед охи маҳқултон мешава 120 сомон. Ана иҷада бо дига глошам ҳастай духтаро акция рафтаистай. Бинен чӣ хел фасончаанд. Остин калтош 100 сомон. Анай остин дарозокои фасонакаш боша 120 сомон. И 100 сомаша ина и 100 сомон ай марамад метавонен биёен бо ай пеш бинен духтаро ина брукша бинен да чӣ хел хушрӯай. Мана материалшам фасонай хучам фасонай ина рисункоша бинен 120 сомон остин дарозош 100 сомон остин калташ. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ю 4 дарвоза 126 магазин. Марамад барои маълумоти бештар муроҷиат кунед духтаро. Агар омода натонен хучон шумода доставка мекунанд. Ана михел 350 сомона пижамои фасон духтаро ҳози тигришам аст нишон метим. Акция рафтаистай дар магазини Victoria Secret нигоҳ кунед то 5 XL размер ҳастай брукошон клёши хушрӯи фасонан нархошон 250 сомон шудагай дар Victoria Secret. Ҳами қафасонай ира бинен оригиналай шолкушохи млоймакай шушта шута мепӯшен духтаро ҳичи намешава. Марамад оз дига ваёшам ҳастай глош машмода нишон метим. Нархошон 250 сомон шудагай акция кати успет кунен ина духтаро брукошон ҳам кушотаки фасон ҳам стилошон хушрӯ бадан роҳат мекуна. Бовар кунен ҳам қа хушрӯае ки ира бинен чӣ хел гулакои фасон дора. Омада натонен бинависен духтаро. Ия мая муая инаи тиграм ҳастай бинен чӣ хел тигракои хушрӯ дора. Омада натонен бинависен дар ва как доставкатон мекунанд. И брука хушрӯгиша диден чӣ хел вая кушотаки фасонай аҷоиботай духтаро. Марамад 250 сомон ай 350 кам намедоданд. ҳозир боша грандиозная акция шудагай 250 сомонӣ успет кунен. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ю 4 дарвоза 126 магазин. Омада натонен нависен хучон шумода дар ва как доставка мекунанд. Ва духтаро нигоҳ кунен четвёркаи Victoria Secret аҷоибот фасонакай нигоҳ кунен ира бинен охи 4 та чӣ дора акция рафтаиста. Я бор пешам нишон тиҳед нигоҳ кунед да чӣ хел фасончаянд духтаро. Марамад 4 та дора шортик дора ина михел халатик дора сарочки дора баъд брук дора. Бинен королевский мраморай материалаш ҳамаи цветош ҳаст. ҳозир ма дига цветошам шумода нишон метиҳам. Акция рафтаистай 100 сомоне мана марамад духтаро 100 сомонӣ дар Victoria Secret бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ю 4 дарвоза 126 магазин. ира светкора бинен ина арӯсакода сафедои хушрӯ инаи сериша бинен бардовиша бинен бовар кунен ҳамаи цветош хушрӯай иша бинен.
هیچی نمیشه. ماتریالش هم که فسونچه که مرا دخترو آمده نتونن بنویسن خودشون شما در وکک دستافکه میکنن. ایره بینین 4 تا چی برای توفه هم توفه بهترین میشوه 100 سومونه. این مرحمت انا بعد دخترو نگاه کنین اینای دویکاشون هم اکت کردگن چند پلایو 250 سومه اکت شدگی های 150 سومون. نگاه کنین استی نقشه چه بینین چه خوش رو چای چند ترسویت که داره 150 سومونی. مانا ایشه ایشته فسونه ایشه ایشته فسونه ای قرسویت کوش فسونه نه. مانا دخترو کدامش هم میگیرین اگر نوارد خوش رو ندیده باشن ایما موی نوارد خوش رو ندیده باشن نویسین صورت میپرتوین. مانا عجایب فسون حالتا را دیدن دخترو عجایبات نوینکای فسون اومدگی. اینا بروکوش کتیان همکا خوش رو در مگزینی ویکتوریا سیکرت باری استانبول های. اینا مرامت 200 سومون 200 سومون عکس رفته است. 200 سومونی کردگن دختر بینن چه فسون رزمرو همش هست دخترو. اینا آستینچو شوندن هم خیلی سنگچوی اوریجینال دارن همه رزمرو هست. بروکوش کتی با دروازه به بروک هم دارن کدامش که تو زمینه دروازه وای هم 200 سومونای رزمرو همش هست دخترو. بنویسن در وکک دستافکتون میکنن. اخیره بینن چه خوش روی ماتریال هیچی نمیشوه شوشته شده میپوشن. اینا عروسه کدام خوش روی زنهای عزیز برای خودتون گیرند روی خانه ده خوش روی. مرامت بازار کاروان طرفی پژارکا بینی 3 و 4 دروازه 126 مگزین ویکتوریا سیکرت. دیدن چه خوش رو سرکو تانیت живота. اینا کسی که میپرسید نگاه کنن عکس رفته است. اینا همون 350 سومون اوشای 200 سومون. مرامت همه رسوت کوش هستی میتوانن مگزین ویکتوریا سیکرت بیاین دخترو یا که زکاس کنن دستافکتون میکنن 200 سومون همه رسوت کوش هست 200 سومونی. بازار کاروان طرفی پژارکا بینی 3 و 4 دروازه 126 مگزین. مرامت مگزین ویکتوریا سیکرت. بعد دخترو اینا سیرزچکو هست کو اینا منو عکس شدگی های پشتش تور ای چند نمو داره نه چند نمودش هست چندی کدن 150 سومون 250 میفروختن حوزی عکس رفته است. اوریجینالش های دخترو این پدلکای هم داره لیکن مگزین ویکتوریا سیکرت شما فقط اوریجینال میتونن بیاین دخترو. اینا 150 سومون. شما بنویسین با دیگه نمودش هم هست صورت میپرتین انتخاب کنین یا که بیاین دخترو. بعد انا میکرتو یا هم راحت هم باور میکنین ای تمام شدگی بود. اینا باری نو ده آمده ای یا چمپلیشتن 100 سومونه باری گوانجو های دخترو باور کنین هیچ نمیشه. شتا میپوشن 100 سومونی همه سفتوش هسته. اینا دیدین چند مدل داره مدلش فسونه. بعد اینمی پاپل نکوشم باری گوانجو یا هیچ نمیشه باور میکنین تا رزمری 54 56 هم رزمر درست میگیره یا هم 100 سومونه نه 100 سومون پاپل نک خوش روی پیلگی اوریجینال.